салом бародарони азиз, телефоне ки дар дасти ман аст ин смартфон аст Micromax Bold Pace Plus. ин смартфоне аст ки 4G поддерживать мекунад, 2 сим-карта мебарад. бениҳоят нархаш арзон аст. Плюс 3 моҳ безлимитный интернет дорад. 3 моҳ фаромӯш накунед ки 3 моҳ безлимитный интернетро худи сим-картае ки дар ин телефон дода мешавад, 3 моҳ бепул метавонед шумо истифода баред. ин телефон нархаш 3500 рубл аст. 3500 рубл плюс безлимитный интернет, безлимитный, полный безлимит аз фирмаи Билайн барои шумо 3 моҳ бепул ройгон дода мешавад. Марҳамат, тамошо кунед. Албатта мо мебинем дар ин телефон комплектатсияш чӣ дорад. барои мо коробкаш лозим нест, тараф мемонем. мана бародарони азиз, ин аст худи телефон. телефонро ба шумо нишон дидем. мана худи ин телефон смартфон аст ва дар ин ҷо боз чӣ дорад комплектатсияш дар документош мана чун чизе ки дорад дар ин ҷо ба шумо нишон дидем. USB кабел, наушник, батарейка, боз барои заряд додан адаптер. бародарони азиз, ин аст телефони смартфони 4G фирмаи Micromax ки нархаш 3500 аст, лекин 4G поддерживать мекунад. марҳамат, биёин ин телефонҳои хуб, телефонҳои арзонро харидорӣ кунед. албатта дар канали Самбои ТВ Екатеринбург подписаться кунед. ба шумо скидка 3 моҳ безлимитный интернет бепул дода мешавад. сим-картаи Билайн. марҳамат бародарони азиз, ин буд смартфоне ки нархаш беҳад арзон аст, лекин 4G поддерживать мекунад. саломат бошед бародарони азиз, то боздид. марҳамат, дар канали мо дар омада подписаться кунед.